аз сабабе ки айни ҳол муҳоҷирон кам мебошанд, қурби рубл баландтар шавад ва мардум ҷалб карда шаванд. Шумо ҳозир дар Тоҷикистон нестен? Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. дар мавзӯи беқурб шидани рубл суҳбат мекунем. Видеода лайк монен, бо диққат то охирша тамошо кунед. нафарҳое ки мехоҳанд аз ма онлайн консултатсия бигирен, саволҳои ҳуқуқии шумода ҷавоб мегардонем. номере ки рӯи экранда мебирояд дар WhatsApp бинависонед, суҳбат мекунем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар бораи Думаи Давлатии Федератсияи Русия, яъне ки роҳбараш дар бораи беқурб шидани рубл фикру ақидаи худша имрӯз баён кард. яке аз сабабҳое ки рубл беқурб шид, раиси Думаи Давлатии Федератсияи Русия гуфт ки аз ҳисоби муҳоҷирон мебошад. яъне аз сабабе ки муҳоҷирон дар Федератсияи Русия вақтҳои охир рӯз то рӯз кам шуда истоданд. қувваи корӣ дар Федератсияи Русия кам шуда истодааст. ба ҳамин хотир яке аз сабабҳои беқурб шидани рубла аз ҳамин хотир хонд раиси Думаи Давлатии Федератсияи Русия. ва ҳамчунин раиси давлатии Думаи Русия қайд карда гуфт ки аз сабабе ки айни ҳол муҳоҷирон кам мебошанд, кам кору фаъолият мекунанд ва ана ҳамин интиқол додани маблағҳо ба дигар кишварҳо кам шидагӣ ҳаст, инчунин беқурбшавии рубл дар назар мерасад. ва раиси Думаи Давлатии Федератсияи Русия хост ки ба Федератсияи Русия бояд тақрибан дар як сол зиёда аз 1 миллион аҳолӣ барои кору фаъолият кардан сафар кунанд, тое ки ана ҳамон маблағҳое ки дастрас мекунанд, музди маоше ки дастрас мекунанд муҳоҷирон ба кишварҳои худшон интиқол буданд. сабабҳои дигари беқурбшавии рубл аз ҷониби як коршиноси Федератсияи Русия боз гуфта шуда буд ки аз сабабе ки вақтҳои охир воридот зиёд шидагӣ ва содирот боша аз Федератсияи Русия кам шудагӣ ҳастад. ва боз яке аз сабабҳои паст шидани рубл ана ҳамин чиза ба назар гирифтанд. ва гуфта мешавад ки паст шидани рубл яке аз минусош ҳамин мебошад барои муҳоҷирон, чунки муҳоҷироне ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунанд, мисол вақте ки музди маош дастрас мекунанд, ба кишварҳои худ ӯ пула интиқол метиҳанд. ва пештар бигирем агар 1000 рубли русӣ баробар ба 140 сомон буд, ҳозир 1000 рубли русӣ ба 95 сомон ба 100 сомон баробар шидагӣ. ин барои муҳоҷирон яке аз минусҳош мебошад, яке аз зарарҳош мебошад. ва ҳамин хотир коршиносони Федератсияи Русия ва раиси Думаи Давлатии Русия ин чиза мақсад гуфтанд ки бояд пешгирӣ кунем, то ки боз қурби рубл баландтар шавад ва мардум ҷалб карда шаванд барои дар кору фаъолият музди маош ба даст овардани шаҳрвандони хориҷӣ. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, акнун комментарияҳоро мехонем, бо диққат гӯш кунем. ягон нафари шумо хоҳед ки границаи Қазоқистон буред, рақамашон дар рӯи экран мебурояд, занг занед, қатишон суҳбат кунед. шуморо бениҳоят дастгирии хуб мекунанд вақти граница гузаштан. амонулло нависонда. ассалому алайкум акаи сормон. даъваткунӣ ба хизмат буд шуд ё ин ки не? бале, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шудагӣ бародари азиз, тақрибан як ҳафта зиёд мешавад, бигем хато намекунем. як нафари дигар нависондаи салом акаи сормон. шумо ҳозир дар Тоҷикистон нестен? мо тӯли чандин вақт набудем бародари азиз, айни ҳол шукри худо дар ватан ҳастем. маъно нависонда. салом ака, барои консултатсия мегенуне ки ҷавоб наметиҳед, чӣ хел бифаҳмем? хоб, як комментария беҳтарин нависондаи бародари азиз. ман вақте ки дар уҷа номери хидма мемонам, уҷа ман худам лично суҳбат мекунам қатъи мардум, ба ин рӯзот 200 нафар 300 нафар одамо менависонанд, як худи ман танҳо ҳамин чиза успед намекунам. ба ҳамин хотир босабр бошед. шумо ки дар WhatsApp нависонден, интизор бошед, ман ҳатман вақт ҷудо мекунам, боз бигем онлайнам консултатсия баҳри шумо хизматрасонӣ мекунем. як нафар нависондаи салом ака, хидма дар учёт намонам, паспортум аннулировад мешавад? бале, тибқи тағйирот ба қонун аз ҷониби президенти Русия, ҳар нафаре ки хича дар байни учёт намемонад, паспорти расистскиш аннулировад карда мешавад. як нафари дигар нависонда. салом акаи сорбон, чӣ ба комментарияҳоро кам мехонем? аз сабабе ки агар мо ҳамаи комментарияҳоро аз як видео бихонем, мумкин видеои мо 40 минут ё 50 минут шавад. ба ҳамин хотир мо ҳар як видеода алоҳида ҷудо карда ҳамун саволҳоро мехонем, ҷавоб мегардонем. як нафари дигар нависонда. салом акаи сорбон, авфи муҳоҷиро кай мешавад?
қариб дар ҳамарӯза видеоҳомон гап мезанем ки танҳо пешниҳод шидагӣ ҳозир қонун ба имзо расидагӣ нест, яъне қонун қабул шидагӣ нест. бародари азиз, ҳар чизе ки информатсия шид худо хоста бошад ба маълумоти шумо мерасонем. манзура нависонда: салом акаи солимон, дар бораи загранпаспорт мегуфтем. агар паспорта алиш кунӣ дар аэропорт ягон чӣ мепурсанд? бале, вақте ки шумо загранпаспортона иваз мекунед, ҳозир дар ҳолате ки тафтишотҳо бисёр ҳастанд, аз шумо пурсон мешаванд ки ба чӣ сабаб шумо заграни худтона иваз кардед ва шумо сабабу мақсадтона мегӯед ва боз имконият плюс барои шумо ҳамие ки ҳамун паспорти пешинатона метавонед сурат бигиред ки мисол ягон камбудӣ дошт, барои ана ҳамин камбудӣ паспорти нав гирифтем. ин барои манфиати худтон мебошад. як нафар нависонда: салом акаи солимон, якаписар хизмат меравад? не, нафарое ки якаписаранд аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мебошем. тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.